салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. ана бачаҳо аллакай тафриқа андозиву ҷангу ҷанҷолу нозу бозорҳои Месси дар ПСЖ сар шуд. Месси бо Почеттино салом накард. Мессиро хафа карданд. Месси меравад. ана гапҳое аст ки ҳоли мухлисон дар шабакаҳои иҷтимоӣ миёни худ муҳокима мекунанд. ҳар касе бозиро дид шоҳид аст ки собиқ футболбози зури сайёра чанд фурсатҳои хуби голзанӣ дошт, вале амри тақдир буд ё сабки ба Месси номувофиқи ПСЖ ва ё ҳунари ҳақиқии худи Месси ки тӯб вориди дарвоза нашуд. фақат нагӯед ки Почеттино он қадар мураббии хуб нест, чун Сулшер ҳам сатҳи мураббигиаш дараҷаи муаллими тарбияи ҷисмониро дорад. ПСЖ бо дастаи Лион бозиро мусовӣ мекард. агар дар дақиқаи 76 Почеттино Мессиро бо Ашраф Ҳакимӣ иваз намекард. вақте лозим омад ки Мессиро иваз намоянд, ин ба футболбоз писанд наёмад ва дасти сармураббӣ Маурисио Почеттиноро нагирифт ва аз дастфишурии анъанавии ивазшавӣ даст кашид ки ин ҳоли ҳозир ғавғои зиёдеро ба бор овард. ин маънои онро дорад ки нофаҳмии бузурге миёни шеф ва дастпарвар пушти майдон вуҷуд дорад. агар Месси воқеан малол аст, пас оқибати ин ё Почеттиноро аз байн мебарад ё Мессиро. тақдирро бинед ки баъди ивазшавии ӯ ПСЖ голи ғалабаоварро бо сари Икарди зад ва Почеттино бо ҳамагон исбот кард ки Мессиро иваз кардан зарур аст. ба қавли як мухлиси ашадии аргентинӣ, Месси мисле ки мазааш нест. баъдан Маурисио дар ин маврид ҳарф зад, вале гапҳои профессионалӣ гуфт, на ҳақиқатро. ӯ гуфтааст ки ҳамагон медонанд ки мо футболбозони фавқулода зиёд дорем. мо пеш аз бозӣ ҳаятро муайян мекунем ва дар рафти бозӣ мебинем ки чӣ корро барои пешравии даста дар бозӣ бояд анҷом диҳем. сармураббӣ назди ҳайати захиравӣ ба он хотир меистад ки хулоса барорад. ин ба касе писанд аст ва ба каси дигар не. ман Лионелро пурсидам ки худро чӣ гуна ҳис мекунад. ӯ ҷавоб дод ки ҳамааш хуб аст ва ягон мушкилӣ вуҷуд надорад, гуфтааст Маурисио Почеттино. аҷаб мушкил аст барои Месси дар ПСЖ фаъол будан. он ҷо фаъолон зиёданд ва ҳар кас фикри худро мекунад, на ин ки 10 кас барои як кас. бозии Боруссия ва Унион Берлинро тамошо кардед? беҳтарин футболбози дастаи Боруссия Эрлинг Ҳоланд дубл кард ва бо ду голи ҳамдастаҳошу ду голи рақибон ҳисоби бозӣ 4-2 бар суди Дортмунд хотима ёфт. акнун дар шабакаҳои иҷтимоӣ мухлисон аз голи дуюми Эрлинг Ҳоланд хушгӯӣ мекунанд ва мегӯянд ки Ҳоланд ин голро бо сабки Ибрагимович ба самар расонид. ҳимоятгар тӯбро ба пеш партофт ва Эрлинг Ҳоланд ки дар майдон ба қавле бузбалатарин футболбоз буд, ҳимоятгари ҳарифро як су гузошту ба ҳеҷ ҷое нигоҳ накарда тӯбро ба осмон зад ки дар ҳамин маврид дарвозабон аз хонаи худ берун баромада буд ва тӯб вориди дарвоза шуд. ин голҳо 67 ва Ибрагимович нест, балки сабки ҳама аст. ҳама метавонанд тӯбро ба осмон зада голи зӯро баъзеҳо дар осмон ким чанд метр парида мезананд ё аз зарбаи ҷаримавӣ рост ба кунҷи дарвоза. чӣ гуфтед? онҳое ки қаблан футбол тамошо мекарданд аз қиссаи босар ба рӯи синаҳои Матераци заданҳои Зидан дар вақти бозии финалии чемпионати ҷаҳон соли 2006 огаҳанд. ҳамон замон ҳангомасозтарин хабари фазои футболӣ ҳамин мавзӯъ буд. Зидан дар вақти бозӣ Матерациро бо сар зад ва ӯро бо корди сурх аз майдон ронданд ки ин корди сурх гӯё ки баргаи абадан аз майдон рондани Зинедин Зидан буд. ӯ ҳеҷ гоҳ дигар ба сифати футболбоз рӯи майдон наомад. чанде қабл лаҳзаи бо сар задани ӯро пайкара карданд, аммо ҳеҷ кас намедонад ки воқеан Матераци Зиданро чӣ гуфт ки ӯро ба хашм овард ва оромтарин футболбоз маҷбур шуд ӯро ба замин афтонад. хулас баъди гузораи 15 сол Матераци дар ин бора ҳарф зад, вале боз сухани дар майдон бар муқобили Зидан гуфтаашро нагуфт. барои мо аҷиб аст ки баъди ин ҷанги тақдирсоз онҳо бо ҳам воқ хӯрда бошанд ё не. Матераци гуфтааст ки ман як рӯз аз меҳмонхона мебаромадам ва нафаре маро дида гуфт ки мо мушкилӣ дорем. Зидан назди мошини шумо автомобили худро гузоштааст. ман ӯро гуфтам ки ин ҷо мушкилие намебинам. ман махсус назди мошини ӯ мунтазир шудам, чунки мехостам бо ӯ ҳарф занам. баъди чанде Зидан аз меҳмонхона баромад ва баробари маро дидан ҳайрон монд. чизе ки мо он ҷо ҳарф задем, ин абадан байни ману ӯ мемонад. ҳамин қадар мегӯям ки ман он ҷо зиёдтар ҳарф задам. вақте гапамон тамом шуд, ман дасти ӯро фишурдам ва муддате сар надодам, то ин ки ӯ ба чашмони ман нигоҳ накард, гуфтааст Матераци. бачаҳои асри 21 акнун фаҳмидед ки чаро Зидан мӯи сар надорад?
дар Украина ҳоли ҳозир марҳилаи интихобии бозиҳои дефлимпӣ ё худ бозиҳои одамони ношунав мегузарад. Ин як мусобиқаи машҳуре аст ки мисли бозиҳои олимпӣ миёни ношунавон гузаронида мешавад. Хулас дар марҳилаи интихобии футболи бозиҳои мазкур мунтахабҳои Украина ва Италия рӯи майдон омаданд. Натиҷаи бозиро баъдан бароятон мегӯям ва ин ҷо гап сари як эпизоди ҳамин бозӣ меравад ки ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар мавридаш ҳарф мезананд. Дар дақиқаҳои 40-уми бозӣ ба майдон ду ҷонвари саг пайдо шуданд ва кормандону масъулини майдону бозӣ онҳоро бо мушкилии зиёд аз майдон бароварданд. Сагҳо бартараф шуданд ва дар дақиқаи 68-уми бозӣ боз як ҷонвари андак бузургтар ба бозӣ халал ворид сохт. дохил шудани як аспи калон дар рафти бозии мунтахабҳо. Ба қавли русҳо где логика? Ду давлати абарқудрат бозии расмӣ доранд, вале дар рафти бозӣ ба майдон саг медорад, асп медорад. Дар бозиҳои калон ки одамони солимро бо чипта ба майдон роҳ намедиҳанд. ин ҷо сагу асп аз куҷо? ё шояд украиниҳо итолиёвиҳоро дар майдони боғи ҳайвонот пешвоз гирифтанд. Хулас ҳар чизе буд гумонам сохта буд, чун натиҷаи бозӣ 3-0 ба нафъи украиниҳо хотима ёфт. ин бозиҳо дар майдони деҳаро ёдам овард. бояд рӯзи бозии Истиқлолу Персеполис бо асп тамошо меомадем. ёд гиред. форварди дастаи Атлетико ва ду мавсим пеш гаронарзиштарин футболбози ҷавони Ла Лига Жоао Феликс дар вартаи маҳрум шудан аз 12 бозии ояндаи даста қарор дорад. ин дар ҳоле аст ки дастаи Атлетико дар даври панҷуми чемпионати Испания хатти дифои дастаи Атлетикро шикаста натавонист ва дар як қоидавайронкунӣ аз ҷониби Феликс довари асосӣ Хесус Хил Мансано бо ӯ корти зард нишон дод. ин қарори довар Феликсро асабӣ кард ва ӯ зуран ҷониби довар садо баланд карду ӯро девона шуда гуфт. довар ба хотири суханҳои қабеҳ ба ӯ баргаи зарди дуюмро нишон доду баъдаш корди сурх баровард. Феликс такроран ба ӯ мегуфт ки ту девона шудаӣ. замони баромадан аз майдон Феликс ҷиҳози таблиғотиро як шапотӣ заду баъд аз майдон баромад. акнун кумитаи интизомии Федератсияи футболи Испания ё худ Ла Лига аз рӯи оинома қарор аст ӯро аз 4 то 12 бозӣ маҳрум намоянд, вале ҳоло инро ба расмият надаровардаанд ва инро бояд мунтазир шуд. ҷомеаи футболии Аврупо ҷузъиётҳои нозуки рафтори ӯро таҳлил мекунанд. аз мо мегӯянд ки ин кӯдак гапзан шудааст. ба гумонам аз мо ҳаққанд. охир туро бо нархи 126 миллион ба осмонҳо бардошта оварданд, вале дар бозӣ аз як бозигари 1 миллиона ягон фарқият надорӣ. туро чиву моли ки омедин чӣ рафтем. футболбози ҳамавақт фаъоли Манчестер Юнайтед Криштиану Роналду баъди баргашт ба Манчестер дар ҳамаи бозиҳояш пайҳам гол мезанад ва аллакай дар 3 бозӣ ба задани 4 гол даст ёфт. баъд мегӯянд чаро Мессиро нею Роналдуро таъриф мекунед. марди худо ҳар рӯз гол мезанад охир. хулас ба охирин голе ки ба дарвозаи Вест Хэм Юнайтед зад боз як рекорди дигарро ба номаш сабт кард. майдони Вест Хэм 66-ум майдоне буд ки Роналду дар он ҷо гол мезанад. пештар аз ин рекорд ба Златан Ибрагимович рабт дошт ки ӯ то имрӯз дар 64 майдонҳои мухталиф гол задааст. нишондоди дигари ҳамин бозиро бинед ки дар қисми аввал Криштиану Роналду аз кули бозингарони Вест Хэм зиёдтар ҷониби дарвоза зарба задааст. ин ҷо касе ҳар рӯз гол мезанад, ҷои дигар касе ба як гол ҳамзор аст. дӯстон, ба канали Ҷавонон медиа даромада обуна шавед ва наворҳои наву тозаро тамошо намоед. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.